كمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة. Барои чӣ инсон бо чашмҳои кушода вафот мекунад? Ба номи Иззати Пок, бо арзи салом ва адаб ва эҳтиром. Баъди оне ки инсон вафот мекунад, мувофиқи суннат чашмҳои ӯро бояд бипӯшонанд. Вале барои чӣ инсон бо чашмҳои кушода вафот мекунад? Ҷавобро мо метавонем аз ҳадисе, ки дар китоби Имоми Муслим омадааст, бубинем. Аз Умми Салама, Худованд аз ӯ розӣ бод, ривоят аст, ки ҳангоми марги Абу Салама Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба назди ӯ омаданд. Чашмҳои Абу Салама вақти ҷон додан калон кушода буданд. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чашмҳои ӯро пӯшонида ва гуфтанд: инна рруҳа иза қубиза табиаҳу лбасар. Яъне чун рӯҳ гирифта шавад, чашм аз ӯ пайравӣ мекунад. Яъне вақти баромадани рӯҳ аз тан, чашмҳо кушода онро пайравӣ ва назар мекунанд, чӣ тавр рӯҳ аз бадани инсон хориҷ мешавад. Ин аст сабаби оне, ки инсон ҳангоми вафот кардан чашмҳояш кушода ҳастанд. Бародар ва хоҳари имониям, ин рӯҳе, ки дар бадани мо ҳаст, ин амонате аз ҷониби Аллоҳ аст. Пас бар ин амонати Худованд хиёнат накунем. Рӯзе меояд, ки Худованд ин амонати худро аз мо мегирад ва аз Худованд талаб мекунем, ки ин дунёро бо нури имон ва бо гуфтани калимаи шаҳодат тарк бикунем, то дар охират аз ҷумлаи наҷотёфтагон бигардем. Ва салом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.